хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Шомансур, тарафҳои 9 километр. 3 сотиқ заминай, 5 дар хона ҳаст. об ва светаш пастаяне мебошад. документош 100% аст. хона бо ремонти миёна таъмин аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 170,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегзарем ба дигар хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино. 4 сотиқ заминай, хона доошонага, 5 дар хона ҳаст. об ва светаш пастаяне мебошад. документош 100% аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. 2 ҳаммом дорад, 2 ҳоҷатхона, 2 кухни. 3 хонаш топли пол. хонаро сирошна фурӯхта мешавад. нархаш 750,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 104 микрорайон, 3 комната квартира, дастаи мошона қарор дорад. 66 квадрат метр. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш пастаяне мебошад. документош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. отоплени балкон ҳам дорад. нархаш 445,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, 2 комната квартира, дар 5 ошона қарор дорад. 45 квадрат метр. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш пастаяне мебошад. документош 100% аст. кондитсионер ҳам дорад. хонаро бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. нархаш 280,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, 4 микрорайон, 1 комната квартира, дар 6 ошона қарор дорад. 37 квадрат метр. новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш пастаяне мебошад. документош 100% аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 125,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 33 микрорайон, 1 комната квартира, дар 3 ошона қарор дорад. 31 квадрат метр. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш пастаяне мебошад. документош 100% аст. 2 комната ҳам кунӣ мешавад. кондитсионер ҳам дорад. хона дар наздикӣ саддик мактаб дар наздикиш аст. нархаш 190,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, тарафҳои политехникум. Якомната квартира дар якум ошона қарор дорад. 30 метри квадратӣ, доми сеошонага, навастройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. евроремонт, об ва светаш пастаяне мебошад. документ ҳам дорад. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 175 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, сеюм микрорайон, секомната квартира дар чорум ошона қарор дорад. 90 квадратный метр. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт, об ва светаш доимӣ аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. документош 100% аст. нархаш 278 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, тарафҳои военни Городок. 3 сотиқ заминай, хона доошонага, 6 дар хона ҳаст. об ва светаш доимӣ аст. документош 100% аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. як подвали калон дорад. дар наздики мактаб, садик дар наздикиш аст. гирдаш маҳкам аст. нархаш 950 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, дукомната квартира дар 5 ошона қарор дорад. 54 квадратный метр. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ аст. документош 100% аст. хонаро бо чизи чорааш фавран фурӯхта мешавад. нархаш 143 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рӯдакӣ. 2 сотиқ заминай, 3 дар хона ҳаст. об ва светаш доимӣ аст. документош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. дарвозаи калон ҳам дорад. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. нархаш 170 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа. 4 сотиқ заминай, 6 дар хона ҳаст. об ва светаш доимӣ аст. документош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. гирдаш маҳкам аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. дар наздики вокзали Бохтар. нархаш 295 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 12 микрорайон, дукомнатаак квартира дар 5 ошона қарор дорад. 50 квадратный метр, новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш постоянно мебошад. документаш 100% аст. хонаро срочно бо чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 250 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. варианти алишам ҳастай бародаро. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Зарафшон, дукомнатаак квартира дар 10 ошона қарор дорад. 50 квадратный метр, новостройка аст. доми 12 ошонага. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документаш 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро фавран фурӯхта мешавад дар наздикии роҳи Калонд. нархаш 365 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, 5 сотиқ заминай 3 дар хона ҳаст. об ва светаш постоянно мебошад. документаш 100% аст. ҳоҷатхона, дегдонхона ҳам дорад. хонаро срочно фурӯхта мешавад. дарахтҳои мевадиҳандарам ҳастай. нархаш 160 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, поёни бозори Гипразем, якомнатаак квартира дар 2 ошона қарор дорад. 32 квадратный метр, новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. об ва светаш постоянно мебошад. документаш 100% аст. дар наздикии мактаб, масҷид дар наздикиш аст. нархаш 140 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, поёни бозори Гипразем, якомнатаак квартира дар 2 ошона қарор дорад. 26 квадратный метр, новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш постоянно мебошад. документаш 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро срочно бо чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 185 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, дукомнатаак квартира дар 6 ошона қарор дорад. 62 квадратный метр, новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш постоянно мебошад. документаш 100% аст. 3 комната ҳам кунӣ мешавад мега. ҳамаи хонаҳоро нав ремонт кардагианд. доми 14 ошонага. лифт ҳам дорад. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 370 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе наздики бозори Балх. 4 сотиқ заминай, хона душонага, 6 дар хона ҳаст. об ва светаш пастая мебошад. документош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. подвали калон дорад. канализатсияи шаҳрӣ. нархаш 1 миллиону 300 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 19-ум микрорайон. яккомнатаи квартира дар 6-ум ошона қарор дорад. 40 квадратный метр, новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. об ва светаш пастая мебошад. документош 100% аст. дар наздикии роҳи калон. нархаш 195 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, поёни Корвон, рости сементфурӯшо. 4 сотиқ заминай, хона душонага, 7 дар хона ҳаст. об ва светаш пастая мебошад. документош 100% аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро сӯрошна фурӯхта мешавад. нархаш 420 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. варианти алишиам ҳастай бародаро ба квартира. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Восе. 6 сотиқ заминай, 4 дар хона ҳаст. об ва светаш дар наздикиш аст. документош 100% аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 150 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.